Худо раҳмат кунад Саъдиро. Биё эй ки умрат ба 70 рафт, магар хуфта будӣ ки барбод рафт. Эй инсоне ки умрат ба 20 ба 30 то 70 расидааст, бедор шав, мегӯяд ки барбод рафтесай, соатҳои ту ҳама ба ғафлат гузаштесай. Зи 50 дирам 5 агар кам шавад, дилат реши сарпанҷаи ғам шавад. Чу 50 солат бурун шуд зи даст, ғанимат шумурд 5 рӯзе ки ҳаст. Аз 50 сумут 5 сумуш кам шавад, талхакаф мешавӣ ку, мегӯяд. Дар андӯҳ меғалтӣ, ғамгин мешавӣ ки 5 суми ман аз дасти ман рафт. Ин 50 соли умр рафтесай, ина дигар бар пул харида намешавад ва ира бозгаштам надорад. Барои дили ту намесӯзад, барои беҳуда рафтани ин дили ту намесӯзад. Агар мурда мискин забон доштӣ, ҳазрат дар охир мегӯяд, агар мурда мискин забон доштӣ, ба фарёду зорӣ фиғон доштӣ. Агар мурда вақте мемирад, вақте ки мегӯяд инсонҳо дар назар мекунад, ҳаёти беҳудаи мо ва шуморо вақте мебинад, мегӯяд агар забон медошт, бо тамоми овоз фиғон мекард ки шумо ба қадри умри худ бирасед. Лекин сад афсӯс ки дигар умри мо ва шумо умри дубора нест. Ина фаромӯш накунед.